Alaikum подписчикон. Имрӯз ман як нома торт кардам, торти медовик. Домашний торти медовик кардам. Имрӯз хона меҳмон меяд, барои меҳмонора. Имрӯз акам омад, ягора ба сари халаргириёчам омад. Баъд подаркай қаҳар чи харидовар, гула куда подарка харидина, бачамда харида, бо мошинчаш харидовар, завҷа бозӣ дорава. Духтарамда гӯшвори тилло харидоварда, ай фирме Опера. Гӯшвори тиллош харидоварда. Акросяка ман гулаки майда доли хеле намедозам, мира мебонимаш камтар калонак шава, баъд медозам. Худоам хай сафам хай тағора бисёр куна. Баъд чӣ овардаем? Тахм овардаем, тахм айхонат овардаем, ана тахми буба, на як гала тахм овардаем. Сев овардаем, сев харидовардаем, анор харидовардаем, нок харидовардаем, мандарин, хирмо, ангур. Баъд ман имрӯз хам торт карда будам, бо торт овардаем. Мана торт харидовардаем. торт видиш аҷоибот шуруай нек дар назарам ки ҳамиқа бемаза ҳаста ки пропитани ҳастай ки охир торт иқадар пропитани ба намекуна. ира бин тап тарай чиш бисквитиш духтар ма давҷа вағаҷах кеса ма бояд ази салат кунам кудагмам очарниго кеса. Ма самбуса кардам, самбусаи ба гӯшта ба даст майда кардам, варақӣ ба маза омадаги самбуса кардам. Инҷада бо ждат кесем ки меҳмона овқата бихӯрам, бо иша бихӯрам. Намтари дига салат кардам. ин салата якум бора кардесам, мазаша мечишам, агар ки ба маза боша баъд тайёр мекунам, мепартам.